ассалому алайкум тамошобинони азиз ва подписчикони беҳтарини канали мо. Хушомадед ба видеои имрӯза. Ман мехоҳам барои шумо имрӯз паплинои гулмайдара нишон диҳам ва якчанд бо анамихе гулои нава. Марҳамат и ҳамашон доинган, сифати доинг беҳтаринай. Марҳамат бинед нигиндор. Ҳамаи ино сар мешава и паплино аз 80 сомон то 100 сомона 3 метрш. касоне ки гирифтан мехоҳанд, харидорӣ кардан мехоҳанд, метавонанд омада аз тарафи Корвон-Сити, тарафи Пажарка, дарвозаи нулевой якум ряд и ряди анамин оптуми паплиное. Марҳамат биёед, хеле интихоби васеъ доранд ва мустақилона харидорӣ кунед. Иҷада бинед беҳад паплинои хушрӯ. Ҳамашон гулошонам хушрӯи хучонам, сангчоошонам. хеле ки гуфтам аз 80 сомон то 100 сомон нархш. ҳозир ман якта ба якта шумода нишон медиҳам. гарчанде видеои имрӯзаи мо кӯтоҳ ҳам бошад, вале умед дорам ки паплини дилхоҳтона анамун гуле ки ба шумо писанд аст, шумо пайдо карда метавонед. касоне ки мехоҳанд ки ба Русия мо равон кунем, пас метавонед ба инамин рақамое ки дар рӯи экран ҳаст нависед ва албатта ки бупратар ман мефаҳмонам ки масалан мо ба кадом роҳ равон мекунем, чанд муддат дар рафта шумода мераса ва пули роҳуш чанд қадар меиста. Марҳамат бинед. ана ин сурх ҳастай, сабз дора, тёмнасини беҳад гулошонам хушрӯвай, рангошонам бисёр рангои нағзай. набинед ин гули улуча доштай. хеле ки гуфтам паплин ино ҳамаш доинган, сифатҳои хубуш. баъд аз ана ино ҳаст гулкалон. иношам ҳами хелай нархошон. касоне ки мехоҳед паплини гулкалон метавонед ки нависед. инам ҳаст. нусхаҳои атласия ҳам ҳаст. бинед кабуд, сиёҳ, беҳад нусхаҳои хушрӯ ва инчунин ана ин намуд зарду, серӣ ва сиёҳ. ино гули калон доранд. ия модели навай. ана ин полоскаҳо ҳаст, чанд ранг дора, евростил. метавонед аз ин интихоб кунед.